ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳозир дар кӯчаҳои шаҳри истироҳат дорем, тамошо дорем. Ики боша. Иҷа биё. Ала диди кира дидем. Ассалому алейкум. Иброҳим чӣ хел? ҳоҷи чӣ хел? Ича чӣ гирифтӣ? Мара. Хаби ага. Худо чӣ нихта ку? Салам. Хая салом. Патучкой мори ассалому алейкум кани. Салам алейкум апа. Қурбон Нигматов. Камили Қурбон Нигматов. Аҳа. Бакино. Насиб боша рӯзои наздик як ҷоя чӣ мекунем? Як саҳнаи нав, ҳа? Пешкаши мухлисо мекунем. Ходока гарм. Теҷа ходока. Ходока теҷа иҷа биё. Ҳоҷи мара нигоҳ. Иҷа биё. Ҳоҷи. Иҷа биё. Ина дида даг ҷо ба қаб кардам са? Ина ҷои ходохириша би нигоҳ кунем. Тоқаме ка як асама да тохи. Давай. Ишои то. имрӯз бисёриҳо шикоят мекунанд ки дӯстӣ намондааст, дӯст нест. О бародар, худат дӯст ша, то дигаро қатъият дӯстӣ кунанд. Охи вақте худат ки дӯст нест, یکی از آدمگری ما را نصیحت میکنی. خود اگر آدم شوی، عالم گلستان میشه.